арӯс омад, арӯси нозанин омад, ба паҳлӯи маҳи ховар шаҳи хиргаҳнишин омад. ширин гардад, шакар гардад, шаби шодӣ саҳар гардад, маҳи имшаб шавад модар, шаҳи имшаб падар гардад. бор дигар тӯятон муборак ва албатта ана бинед чӣ қадар ёрону дӯстон, пайвандон, хешовандон имрӯз барои хушбахтии шумо омадан ва фикр мекунам барои хушбахтии шумо истироҳат кунед. имрӯз мо тӯли 3 соат дар хизмати шумо ҳастем. мо кӯшиш мекунем ки имрӯз рӯзи муҳими зиндагии шумо хотирмон гузарад. имрӯз барои хотири оянда, барои имрӯза рӯзи беҳтарини шуморо ба навор гирифтан яке аз наворбардорони касбии ноҳияи Аш дискамани Алишер имрӯз рӯзи беҳтарини шуморо ба навор гирифта истоданд. албатта барандаи имрӯза Рухшод Пардаев ногуфта намонад ки азизони дил имрӯз барои боз ҳам зеботар гузаштан, барои рақс кардани шумо, барои таби шумо боз ҳам зеботару болидатар гузаштан ситораи дурахшони Тоҷикистон, булбули Тоҷикистон, овозхони дӯстдоштаи мо ва шумо ки танҳо аз муҳаббат, аз меҳру вафои падару модар месорад, дар зери баландтарин қарсакҳои шумо Субҳиддини Раҷабзод дӯстони азиз имрӯз ба ноҳияи Ашт махсус ба тӯи маъракаи шумо ташриф овардан пешвоз мегирем.